салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Як минута видеобарашени Идибек дам. Идибек, ту мара хушвақт мешиносӣ. Номи насаи ман Исаков Аюб. Исаков Аюб зидди мразо бароти бурдеса. Касе ки ман видео кардагиам дар канали Ояндаи миллат, во барои мара мразам. Во барои мара экстремизм, терроризм аст. Як ду моҳ пеш дар эфир даже угрожа карди. Ту гуфти ки ман мард ҳастам. Айдисти ман ҳама чӣ меяд. Шумо мард нестед, мард Исаков Аюб аст. Боро ман гуфти ки мерам хонатон, агар хаб накунӣ. Телефонам мегирам, то кудаки ноболиғ сёмка мекунам, дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунам. Идибек, ман 18 соати дига Тоҷикистон намешавам. Аёдат набурор. Мард бояд ба ҳар як суханаш ҷавоб бидад. Мехел аст мардуми шарифи Тоҷикистон. Бале. Чӣ хел ки Исаков Аюб мега ку? Муҳиддини Кабирӣ. Бо мегӯ. Эй криса, ман тира пишти панҷара мебарам. И ман барот сабурдесам. Да канса. Идибек, дар ҳаёт мард шуд. Ман мехоҳам зури маишомат бидам. Идибек, ду заявлени дига тайёр аст. Имрӯзу пага ёшам пешниҳод мекунам. Ту водка бегир, шакар бегир бояд ай наркология, психология бояд шумо бизгаред. И ман кӯшиш мекунам. Зинда бошед дӯстони азиз. Насиб бошад эфирора ай рӯзи 3 аз территорияи Российской Федератсия эфирда мебурем. Бисёр чиз дорам. Насиб бошад дар эфир. Мемонем, гап мезанем. Зинда бошед.